Assalomu alaykum barodari aziz. Surati ki da bulo ekranda уже фаҳмидем ки чӣ видео. Ҳама блогерҳои хумо сарҷам шидан нисбати мардуми рус видео кадан, ҳамдардӣ кадан мардуме ки дар Москва кушта шид. Бародари азиз, комментария медуре ай тарафи марди мо ягон гапи хуб нест. Неужели ба ин дараҷа шумо ақл надоред? Ба ин дараҷа бесаводен яхед? Ҳама нависондесае ки барои Фаластин чи барои Фаластин. Охе пати гови беақл. Тоҷикистон бечора худш 10 миллион аҳолия, нимиш дар Тоҷикистон, нимиш берун ай ватана. Иқа давлатҳои бақувват мондагӣ 40 миллиону 50 миллион хапан. Ту ҳамин гапҳое ки ҳаст бинависонӣ. Ту доим як калимае бинависонӣ ки мардуми рус бина, блогерҳои рус бинан, мисол хурсанд шаванд ки ёрам тарафдори моанд, не ин ки тарафдори палиди беномусе ки беватану бедин ин кора кард. То кая мебарем бародарҷон, хумона дар дури чиқри тела мекунем. Доим я падешка кунем, як просмотре бигире, я лайке бигире ки мисол мардуми рус бина хурсанд шава ки ҳама миллати тоҷик тарафдори моаст. Айба намедонӣ бародар. Охи сағира ислом гав мезани оли таҳт барои Фаластин ҷойнамоза буфур 2 ракат намоз бихон дар ақшон дуо кӯ. Охи оли таҳта букон мотад 20 сол шид мурда 2 ракат намоз барои отад намехонӣ. Биё бародар ҳамин ҳамдигаримона пас назанем. Доим я падешка кунем, да оли вақте шида ки бояд мо падешкаи ҳамдигаримон